Салом, бинандагони азиз. Барномаи Ахбори Озодӣ аз студияи марказии Радиои Озодӣ аз шаҳри Прага тақдими шумо мешавад. Имрӯз сешанбе, 1 июн аст ва ман Абдулло Ашуров ҳастам дар хидмататон. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз. Имрӯз аксари кӯдакони тоҷик Рӯзи кӯдаконро ҷашн мегиранд, аммо атфоле ҳам ҳастанд, ки ҳатто наметавонанд ному насаби қонунӣ бигиранд. Ай мардака мегум, бура мега, дар номи отатка очатка мега, документ бигишон. Иззат Амон, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷиронро дар Душанбе аз боздоштгоҳи муваққат ба боздоштгоҳи тафтишотӣ ва ё СИЗО интиқол доданд. Саргузашти ду чорводор аз деҳаи Хоҷаи Аълои Исфара, ки чорвояшон дар марз гум шуд. 1 июн дар бисёре аз кишварҳои ҷаҳон, аз ҷумла Тоҷикистон, ҳамчун Рӯзи байналмилалии ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон таҷлил карда мешавад. Дар ин рӯз чорабиниҳои гуногун баргузор ва аз ҳуқуқи кӯдакон ва ҳимояи онҳо мегӯянд. Имрӯз дар шаҳри Душанбе ҳам ба ин муносибат чанд чорабинӣ баргузор гардид. Дар яке аз ин ҷамъомадҳо, ки барои кӯдакони гирифтори саратон баргузор шуд, ҳамкоронам Амриддин Олимов ва Муллораҷаб Юсуфӣ ширкат доштанд ва ин гузоришро таҳия карданд, ки ҳоло онро пешкаши шумо месозем. Ин гурӯҳи рақсии кӯдакон барои болида сохтани хотири ҳамсолони худ, ки аз саратон ранҷ мекашанд, барномаи махсус омода кардаанд. Ба ҷуз аз ин, ансамбл театри наврасон, ширинкор ва ҳунарманди шинохтаро ҳам даъват карданд, то ин кӯдакон лаҳзаи дарди худро фаромӯш кунанд. Ба назар мерасед, ки писандашон омадааст. Бунёди хайриявии «Лона» имсол дар Рӯзи кӯдакон таваҷҷӯҳашро ба наврасони гирифтори бемории саратон равона кардааст. Масъулонаш мегӯянд, муроҷиати волидони наврасони гирифтори саратон сол то сол бештар мешавад. Мутаассифона, дар солҳои охир теъдоди касалии гирифтори саратон зиёд шуда истодаанд. Сол то сол, ҳар соле тахминан аз 200 то 300 нафар кӯдакро ба мо муроҷиат мекунанд. Кӯдакону наврасони гирифтори саратон дар ин бино муолиҷа мешаванд. Беш аз 1000 кӯдаки беморро сабт карданд. Фарзанди Фирӯза яке аз онҳост. Соли гузашта фаҳмид, ки писари 11-солааш гирифтори саратон аст. Мегӯяд, шунидани ин хабар барояш сахт буд. Акун вақте ки якум бор фаҳмидам, акнун ин чиза ман тасвир карда наметавонам, рости гап. Мутахассисон мегӯянд, дар баробари доруву табобати кимиёӣ барои кӯдакони гирифтори саратон болидагии рӯҳии онҳо низ муҳим аст. Барои ҳамин дар маҳфили онҳо овозхон Нозияи Кароматуллоро даъват карданд. Кӯдакон бо ӯ акс гирифтанд ва шодӣ карданд. Мегӯяд, чанд сол боз бо фонди хайриявии «Лона» ҳамкорӣ дорад. Бисёр ғамгин мешавам, аммо кӯшиш мекунам, ки ин ғаму дарди худро дар назди ин кӯдакон нишон надиҳем, чунки мо зиқ шавем, тифлакон роҳафтода мешаванд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Амриддин Олимов, Озодии, Душанбе. Дар идомаи мавзӯи ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон, як гурӯҳ аз кӯдакон дар Тоҷикистон беному насаб ва шаҳодатномаи таваллуд ба сар мебаранд. Аксари онҳо дар оилаҳое ба сар мебаранд, ки модаронашон ба қавли мардум зани дуввум ҳастанд ва бинобар надоштани ақди никоҳи расмӣ наметавонанд барои фарзандони худ ному насаби падарро диҳанд. Ҳамкорам Нигораи Фазлиддин ба мушкили ин тоифа кӯдакон ошно шуд ва ин гузоришро таҳия кард, ки ҳоло онро бо ҳам мебинем. Муҳаммад 1,5 сола аст, аммо то ҳол шаҳодатнома надорад. Падараш омода нест, ки ин кӯдак ҳамчун фарзанди ӯ сабт шавад. Модараш мегӯяд, вай зани дуюм аст ва шавҳараш аз зани дигар панҷ фарзанд дорад. Кӯдаком документ надоранд. Монам, ай мардака мегум, бура мега, дар номи отатка очатка мега, документ бигишон. Шабнами 28-сола бо марди зиндагиаш 6 сол пеш телефонӣ шинос шуд ва ба никоҳи ӯ даромад. Он замон намедонист, ки ҳамсараш оилаи дигар дорад. Зиндагим ба ҳамин тарз мегзарад, ки ина ҳоли бо ай дар медроя, мисол, мезана ё ҳақорат мекуна ё гапи ганда мега, ки се кӯдак да бигӯ. Вақте дар киткит мешавад, се кӯдаки ма ва аз када меян, оча меқапанд. Оча гуфта, ки дадам омад, ботра мезана. Шабнам мегӯяд, кӯдакони хурдсоли ӯ ҳар рӯз шоҳиди ҷанҷоли волидон мешаванд. Шавҳар мехоҳад ҳамсари дуввумашро аз хона ронад, вале Шабнам мегӯяд, бо се кӯдак ҷой рафт надорад. Тамоми талошҳояш барои талаби ҳаққу ҳуқуқи кӯдакон аз шавҳар ҳам бенатиҷа аст, чун никоҳи расмӣ надорад. Шавҳари Шабнам нахост дар ин бора бо мо суҳбат кунад. Шабнам аз ин ҳамсар ду духтари дигар ҳам дорад, ки 6-сола ва 3-сола буда, ҳамин ахиран ба номи модарашон ҳуҷҷат гирифтаанд. Вале на модар ва на тифлон ҳаққи зистан дар ин хонаро надоранд. Маълум нест, хона аз ки аст. Бо ояндаи торик Шабнам ба дари Кумитаи занон, омбудсмени кӯдак ва чандин идораву созмонҳои дигар рафтааст. Ҳамин ҳуқуқи кӯдакҳо рафтам. Занг задани отаи кӯдакҳода и чизе гуфт, нагуфт, намедонам. Хай, як соат вори зиёд гап задам. Баъд ӯ гашт, гуфт, ки занаки ту зани дуюмӣ, ту ҳечи даъво надорӣ, ҳечи ҳуқуқам надорӣ. Сарнавишти Шабнаму фарзандонаш монанд ба зиндагии даҳҳо занест, ки дар никоҳи дуввуми мардонанд. Дар Тоҷикистон дузанаҳо ва ҳамсарони дуввум намехоҳанд, ки робитаҳояшон ошкор шавад, чун қонун чанд ҳамсарӣ дар кишварро мамнӯъ кардааст. Дар аксар ҳолат занони дуввум зимни сабти номи фарзандон ночор худро сарпараст ва модари танҳо муаррифӣ мекунанд. 4 сол пеш мақомот гуфтаанд, беш аз 30 000 наврас дар хонаводаҳое бузург мешаванд, ки танҳо як сарпараст доранд. Ҳангоми бо ариза муроҷиат намудани модар ба мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, падарӣ муқаррар намуда нашуда бошад, падарӣ муқаррар нашуда бошад, маълумот дар бораи падар аз дар асоси аризаи модар ворид карда мешавад. Дар ин вақт насаби кӯдак аз насаби модар, номи кӯдак ва номи падари кӯдак дар асоси аризаи хаттии модар ба сабти таваллуди кӯдак ворид карда мешавад. Омори хосе дар бораи теъдоди занҳои дуввум дар Тоҷикистон вуҷуд надорад. Ҳуқуқшиносон мегӯянд, ки дар бисёр ҳолат модарони танҳо ва ё занҳои дуюм ба онҳо барои гирифтани алимент ё кӯмакпулии фарзандон муроҷиат мекунанд. Дар ҳолате ки падарии онҳо ба воситаи суд, дар асоси ҳалномаи суд муқаррар мегардад, онҳо ҳуқуқ доранд, ки мисли фарзандони зани якум ино ҳам ҳуқуқҳо пайдо мекунанд. Занони дуввум пас аз танҳо мондан ба афсурдагӣ ва бемориҳои дигар гирифтор мешаванд. Кӯдакон бетарбияи комил зери бори рӯзгор ба корҳои хиёбонӣ машғул мешаванд. Бархе аз онҳо шояд пас аз солҳо падари худро мебахшанд, вале бархеи дигар кинаи бачагии нокомро тамоми умр бо худ мекашанд. Иззат Амон, ҳомии боздоштшудаи ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик, аз боздоштгоҳи муваққати Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ба боздоштгоҳи тафтишотӣ ё СИЗОи рақами яки Вазорати адлия гузаронида шудааст. Як манбаи наздик ба тафтишот рӯзи 1 июн ба Радиои Озодӣ гуфт, ин кор 31 май анҷом гирифт ва ӯ то поёни таҳқиқи парванда дар он ҷо хоҳад буд. Додгоҳ муҳлати боздошти Иззат Амонро то охири моҳи июли имсол таъин кард. Ӯ 25 март дар Русия ғайб зад ва 27 март дар Тоҷикистон пайдо шуд ва таи 2 моҳи ахир дар боздоштгоҳи Раёсати корҳои дохилӣ буд ва парвандааш ҳам аз тарафи муфаттишони ҳамин вазорат таҳқиқ мешуд. Ҳоло суоле пеш меояд, ки аз нигоҳи ҳуқуқӣ аз як боздоштгоҳ ба боздоштгоҳи дигар кӯчонидани айбдоршаванда чӣ маъно дорад? Ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод ин масъаларо бо ҳуқуқшиносон ва наздикони Иззат Амон дар миён гузошт ва ҳоло дар студия бо мост. Хуб, сабаб чӣ буда метавонад, Мирзонабӣ? Салом, Абдулло. Бале, дар нигоҳи аввал ин амал гӯё оддӣ аст, яъне гузарондан аз як маҳбас ба маҳбаси дигар, вале ҳуқуқшинос Муаззама Қодирова дар шарҳи ин масъала имрӯз ба Радиои Озодӣ гуфт, бар пояи қонунҳо, аз ҷумла низомномаи муассисаи нигаҳдории муваққатӣ, айбдоршаванда ҳамагӣ 10 рӯз дар муассисаи нигаҳдории муваққатӣ, тавре мегӯянд ИВС, нигоҳ дошта мешавад ва агар дар ин 10 рӯз бегуноҳиаш собит шавад, бояд озод гардад ва агар тафтиши парвандааш ҳамчунон идома кунад, бояд ба боздоштгоҳи тафтишотӣ ё СИЗО гузаронда шавад. Ҳуқуқшиносон мегӯянд, агар боздошти Иззат Амон аз рӯзи нопадид шуданаш дар Русия, яъне 25 март шумурда шавад, ва шаш баробар бештар дар боздоштгоҳи муваққатии Вазорати корҳои дохилӣ нигаҳдорӣ шудааст. Аммо дер ҳам бошад, ба гуфтаи вакилон, ин ҳолат ислоҳ шудааст. Аммо барои худи боздоштшуда ин чӣ маъно дошта метавонад, Мирзонабӣ? Бибинед, боз ҳам ба ақидаи ҳуқуқдонҳо ин чунин маъно дорад, ки тафтиши қазияи ӯ ба дарозо хоҳад кашид. Вале нуктаи дигар дар он аст, ки муқаррароти ҳар яке аз ин муассисаҳо аз ҳам фарқ мекунанд. Яъне агар кормандони умури дохилӣ ё муфаттиш метавонанд беогоҳӣ ё дархости пешакӣ ҳар вақте ки хостанд ба боздоштгоҳи муваққат, яъне ИВС Вазорати кори дохилӣ ворид шаванд, чунин имкониятро барои даромадан ба боздоштгоҳи тафтишотии Вазорати адлия, яъне СИЗО, нахоҳанд дошт. Расонаҳо гоҳо менависанд, ки дар боздоштгоҳи муваққатӣ барои эътирофи айбнома аз шиканҷа низ истифода мешавад. Оё ин тағйир барои наздикони Иззат Амон дар аёдати ӯ низ мушкил ба бор хоҳад овард? Мо бо наздикони ӯ ҳам дар тамос будем ва онҳо тағйири макон кардани Иззат Амонро тасдиқ карданд ва мегӯянд, ҳанӯз аз шарту шароити аёдат дар боздоштгоҳи тафтишотӣ ё СИЗО хабар надоранд. Ва имрӯз ман бо писари ӯ суҳбат доштам, гуфт, ки мо дар назди СИЗО қарор дорем. Аммо нигаронии бештари онҳо аз сустии раванди тафтишот аст. Онҳо мегӯянд, дар ин ҳама муддат ҳеҷ яке аз 11 даъвогар бо Иззат Амон рӯбарӯ карда нашуданд. Ин ҷараёни тафтиш ва ҳалли парвандаро ба дарозо мекашад. Ташаккур. Ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод буд бо шарҳи тағйир дар парвандаи Иззат Амон, раҳбари марказии тоҷикон дар Русия ва ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик дар Русия, ки охири моҳи март ба ин сӯ дар боздошт ба сар мебарад. Марзбонони Қирғизистон як сокини 75-солаи деҳаи Хоҷаи Аълои Исфараро, ки ба ҷустуҷӯи гову чорвои гумшудааш рафта буд, боздошт ва лату кӯб намуданд. Ба гуфтаи ин сокин, марзбонони қирғиз аз ӯ дар бораи низомиёни тоҷик маълумот пурсиданд ва вақте ӯ сир бой надод, лату кӯб шуд ва говашро ҳам куштанд. Мақомоти Қирғизистон ин ҳодисаро шарҳ намедиҳанд. Тафсилоти мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ. Қурбонбой Мараҷабов, сокини 80-солаи Хоҷаи Аъло, бештар аз 40 сол боз дар доманаи кӯҳи маъруф ба Даҳанаи Дарвоза ба деҳқонӣ ва чорвопарварӣ машғул аст. Вай мегӯяд, дар ин муддат боре ҳам бо марзбонҳои қирғиз рӯбарӯ нашуда ва чорвояшро низ касе нарабудааст. Аммо рӯзи 26 май якбора се сар чорвояш нопадид шуд ва худаш бештар аз 3 соат аз ҷониби сарбозони қирғиз боздошт гардид. Ин тараф ва як 100 метр поин якташ омда адатам қафид зӯр гирифта. Ман ман намерам, ман ҳаминҷа мешинам, ки биёд бошад биёд. Шунам нашуд, чор кас омад. Маҷбур шудам, сони гузаштам. Бобои пеш дошт, шудам намемонад гузаштан. Баъд аз вай худомуда рафтан, чашм бастам, кадом як кузраш якта миям сарам. Василаи асосии рӯзгузаронии хонаводаи Қурбонбой дар ин минтақаи баҳсӣ се гову ду гусолааш буд. Вале дар рӯзи ҳодиса пайдо нашудани як гови ба гуфтаи худаш 25 ҳазор сомонӣ ӯро ғамгин кард. Дар он рӯзи ҳодиса даҳмардаи дигари ҳамин деҳа Субҳониддин Бобоев низ аз ҷониби марзбонҳои қирғиз боздошт шуда ва мавриди озору шиканҷа қарор гирифтааст. Вай иддао дорад, ки ҷониби кишвари ҳамсояро убур накарда буд ва дар мавзеи дастгиршудааш солҳо подабонӣ мекунад. Гуфт, ки ту ҷон ада кора ё ҳаётат ё ман ба ҳаётам. Ту ман ба информатсия Тоҷикистон ҳамин военныйошо мегӯӣ, ту ҳаман халос мешӣ. Намегӯӣ, инҷа ё мурда мерад, ё зинда мерад. Ман гуфтам, ман намедонам. Гум тушам як ҳафтама зад тундоқ аст, ки вай гуфт, ки мачалка биёр. Гуфт, мон гуфт, бо туш пуш аст, нашкана бояд проблема нашавад. Сета дигар баргашт, тушама зад. Рӯзи 28 май дар шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Исфара ҳар дуи онҳоро ташхиси тиббӣ намуда ва аз онҳо дар бораи ҷараёни таъқиби сарҳадбонҳои қирғиз забонхат гирифтанд. Мақомоти марзбонии Қирғизистон ин хабарро, ки расонаҳои Тоҷикистон нашр карданд, шарҳ надод. Талошҳои Радиои Озодӣ барои дарёфти назари он натиҷа надоданд. Вале амали марзбонон хилофи суханони раисҷумҳури Қирғизистон Содир Ҷабборованд, ки аз марзбонон ва мардуми худ хост, бояд фазои эътимод дар марз, ки аз тарафи ниёгони ду халқ асрҳо бунёд гаштааст, барқарор карда шавад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Исфара. Инҷо вақти барномаи Ахбори Озодӣ ба поён расид. Худоҳофиз. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.